дар хуҷагиҳои ноҳияи восеъ барои зиёд намудани истеҳсоли номгӯи маҳсулот, иҷрои дуррамо ва таъмини барномаи амнияти рӯзғаворӣ, аҳли заҳмат дар асоси нишондодҳои паёми пешвои миллат ва Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳар як қитъа замини корам пурсамар истифода бурда, талаботи бозори истеъмолиро бо маҳсулоти хурсифат ғанӣ мегардонанд. Кишоварзони ноҳия бо мақсади таъмини амнияти рӯзғаворӣ ва дастрасии аҳолӣ бо ғизои хурсифат фаъолияти худро пурзур намуда, давоми соли 2025 ҳаҷми маҳсулоти кишоварзиро ба 2 миллиарди 365 миллиону 385 ҳазор сомонӣ расониданд. мо кишоварзони ноҳия дар соли 2025 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулотҳои кишоварзиро 110.5% ҷамъбаст намудем, ки нисбати соли гузашта 8.5% зиёд мебошад. имрӯз мардум ҳама сарҷам аз обу ҳаво истифода бурда, заминҳоро бо тарви хушсифат ҷуфт карда истодаанд ва ба таври кишти баҳорӣ, яъне ки омодабошӣ аз ҳозир иқдом гирифтем ва тоза кардани забр закашҳо, тоза кардани закашҳои дохили хоҷагиҳо имрӯз бо тариқи умумии ҳашарӣ аз ҳисоби роҳбарони хоҷагӣ, аз ҳисоби саҳмдорони хоҷагии деҳқонӣ ба роҳ монда шудааст. ва дар ноҳия дар майдони 385 гектар кишти пиёзи барвақтӣ, яъне кишти тирамоҳӣ мувофиқи дурнамо нақшабандӣ шудааст ва то ба имрӯз дар майдони 380 гектар кишти пиёзро мо иҷро намудем, ки ин 99%-ро дар бар мегирад ва боқимондаи онро мо тасмим дорем, ки дар кишти баҳорӣ, яъне ки бо сари баланд ба тасмим мерасонем. дар хуҷагиҳои ноҳияи восеъ аз ҳисоби рушди соҳаи кишоварзӣ, пешрафти вазъи иқтисодӣ, сатҳу сифати зиндагии сокинон ва фаровонии бозори истеъмолӣ бо маҳсулотҳои кишоварзӣ таъмин карда мешавад. ҳамин аст, ки дар хуҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолӣ нишондиҳандаҳо баланд гардида, аҳли заҳмат ҳосили фаровони маҳсулотҳои кишоварзиро ба даст меоранд. Кишоварзони ноҳия ҳар як қитъа замини корами обиро самаранок истифода бурда, ҳар сол аз ин ҳисоб даромади хуб ба даст меоранд. имсол кишоварзони ноҳия тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри самаранок ва оқилона истифода бурдани ҳар як порчаи замин ва гирифтани 2-3 ҳосил аз заминҳои корами обӣ, деҳқонони мо дастури супоришҳоро сармашқи кори худ карда баҳри таъмин намудани амнияти рӯзғавории мамлакат яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. хеле корҳоро ба анҷом расонданд. кишоварзони ноҳия дар заминҳое ки кишти зироатҳои ғалладонагӣ гузаронида буданд, баъд ҷамъоварии зироатҳои ғалладонагӣ, кишти такрории зироатҳои сабзавотӣ гузаронданд, ки чӣ хеле шумо дида истодед, аллакай ҷамъоварии кишти зироатҳои такрориро мо қариб ба анҷом расондем. албатта карам ва дигар сабзавотҳое ки дар кишти такрорӣ кишт намуда будем, ҷамъоварӣ карда барои таъмин намудани бозори истеъмолии ноҳия ва берун аз ноҳия исратгузорӣ карда истодаем. кишоварзони ноҳияи восеъ тадбирҳои заруриро амалӣ карда, баҳри иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат бо мақсади самараноку оқилона истифода бурдани замин ва аз як замин давоми сол гирифтани 2-3 ҳосил баробари пахтакорӣ ба ғалакорию сабзавоткорӣ низ машғул буда, ҳамзамон кишти картошкаю пиёзро гузарониданд, ки аз онҳо низ ҳосили хуб ба даст меоранд. дар хуҷагиҳои ноҳия баъди ҷамъоварии ғалла ва сабзавоти барвақтӣ, кишоварзон кишти такрорӣ гузарониданд, ки ҳоло ҷамъоварии ҳосили кишти такрорӣ идома дорад ва аз кишти такрорӣ низ ҳосили баланд ба даст оварда истодаанд. имсол кишоварзони ноҳия мувофиқи дурнамои кишти зироатҳои барвақтӣ дар майдони 54 гектар кишти картошкаи барвақтӣ бояд мегузаронданд. мо то имрӯз дар майдони 110 гектар кишти картошка гузарондагим. албатта кишоварзон барои таъмин намудани дурнамои истеҳсолӣ, ки дар назди онҳо гузошта шудааст, дар молатҳои хубри агротехникӣ ба анҷом расондани кишти картошка ва коркарди нигаҳубини ки картошкаро ба роҳ монда ва ҳосили хуб ба даст биёранд. барои истеҳсол намудани зироатҳои кишоварзӣ албатта яке аз омилҳои асосии ҳосили хуб гирифтан ин тухми хушсифат мебошад. мо ба ҳамкорӣ намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ барои дастуру супоришҳоро додаем, тухмие ки ба иқлим тобовар ва дорои сертификати нав бояд бошанд. албатта кишоварзон аз ҳамон тухмиҳои хушсифат истифода бурда истоданд. дар хуҷагиҳои ноҳияи восеъ аҳли заҳмат дастуру супоришҳои пешвои миллатро оиди истифодаи оқилонаи замин ва аз он рӯёнидани ҳосили баландро сармашқи кори
ҳаррӯзаи хеш карда ҳар як қита замини корами обиро самаранок истифода мебаранду сатҳу сифати зиндагии хешро хубтару беҳтар менамоянд. кишоварзони ҷамъияти деҳоти тогараки ноябусе соли гузашта аз майдони 2000 гектар ҳосили хуби зироатҳои кишоварзиро ба даст оварда бозори истеъмолиро бо сабзавоти тару тоза таъмин намуданд. имрӯзҳо кишоварзони хоҷагиҳои ҷамоат ба ҷамъоварии ҳосили сабзӣ ва карам машғул мебошанд. дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти тугарак зиёда 2000 гектар замини корами обӣ мебошад. соли гузашта 30 соли бобарорам буд. хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолона кор карданд, барои бозори дохилиро таъмин карданд, сатҳи зиндагии худшона беҳтар карданд. ҷанбасти соли гузашта қаноатбахш буд. ин сол бошад хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ҳудуди ҷамъият кишти барвақтиро аллакай иҷро кардестанд. заминҳои пахтара ҷуфт карда барои соли меомадагӣ тайёр карда мондестанд. ҳоло бошад дар баъзан заминҳои кишти барвақтӣ рафтеста, аз он ҷумла картошка, пиёз, савзӣ. дар ҷамъияти деҳоти тугарак масъалаи кишти такрорӣ хуб бароҳ монда шуда буд. ҳосили кишта ҳоло бошад ҷамъоварӣ намудастанд деҳқонои ҳудуди ҷамъият. дар ҳудуди ҷамъият боғҳои мевадиҳанда ҳастанд, ки ҳоло бошад ба шаклдарории онҳо хоҷагиҳо машғул мебошанд. заҳбурҳоро тоза намуда истодаанд, ки барои соли меомадагӣ, барои мавсими нав тайёрӣ дидестанд, барои обдиҳии хоҷагиҳои деҳқонӣ ки мушкилӣ нашавад. умуман дар ҳудуди ҷамъият хуб корро ба роҳ монда истодаанд, то ки соли 2026ро ҳам хуб ҷанбаст намоянд. роҳандозӣ гардидани таҷдиди хоҷагиҳои ҷамъовӣ ва дар заминаи онҳо ташкил намудани хоҷагиҳои худи деҳқонию инфиродӣ дар ҷамъияти деҳоти тугараки ноябусе ба афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва пасравии нархи он дар бозору марказҳои савдои ноябусе мусоидат намуд. кишоварзони кооперативи ҳоҷипартои ҷамъияти деҳоти мазкур таи солҳои охир истифодаи заминҳоро хуб баромонда дурнамои истеҳсоли ҳама намуди маҳсулотҳоро иҷро намуда дар заминҳои дар ихтиёр доштаашон кишти ҳама гуна маҳсулотҳоро мегузаронанд ва ҳосили хуб ба даст меоранд. мувофиқи супоришу дастури сарвари давлатамон муҳтарам ҷаноби олӣ эмомаи раҳмон, мо деҳқонони кооперативи истеҳсолии ҳоҷипартов аз ҳар як гектар замин ҳосили нағз ба даст меорем, ба бозорҳои мамлакатамон равон мекунем. соли 2025 мо 10 гектар пахта кишт кардем, ҳосили нағз 35-40 центнерӣ гирифтем. баъди заминҳои ғалладона сабзӣ, карам кишт кардем, ина ҳозир ҳосилашон ба савдо рафтаистанд. заминҳои пахтаро дар ҳамин мавсим шудгор карда тайёр кардем барои кишти оянда. мақсад дорем, ки заминҳоро нағз истифода бурда аз ҳар як гектар замин ду ҳосили нағз ба даст биёрем. ҳам зиндагии деҳқонони ҳамин кооперативро нағз кунем, ҳам бозорҳои дохилии мамлакатамонро аз маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоем. амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои ҳукумати мамлакат таъмини амнияти ӯзқавурии кишвар аз заҳмати шабонарӯзӣ ва софдилонаи кишоварзон вобастагӣ дорад. бо дарки ин масъулият кишоварзони ҷамъияти деҳоти ба номи бобошоҳиёни ноябусте истифодаи самараноки заминро хуб баромонда истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро сол ба сол афзоиш дода истоданд. соли 2025ро кишоварзони ҷамъияти деҳот хуб ҷанбаст намуда имрӯзҳо ба шудгори заминҳои пахта, тоза намудани ҷӯю заҳбурҳо машғул мебошанд, то ки имсол ҳам ҳосили баланди маҳсулотҳои кишоварзиро ба даст оваранд. бо ин мақсад аз техника ва қувваи қобили меҳнат истифода бурда истодаанд. дар ҷамъияти мо 2700 гектар замини обӣ қарор дорад. ҳоло бошад заминҳое ки дар ҷамъияти мо мебошанд аз ғузарпоя тоза карда маъракаи шудгори замин рафта истодааст, ки мо бояд 1400 гектар барои дурнамои пахта бояд заминро шудгор карда тайёр намоем ва дар дигар маҳсулотҳои соҳаи кишоварзӣ аз он ҷумла картошка, пиёз, сабзӣ ҳозир дар тамоми ҷамъият бо маром пеш рафта истодааст. масъалаи картошкашинонӣ дар майдони 70 гектар ҳозир
идома дорад. ин вобаста ба бод ҳавое ки имрӯз мутаъдил аст. хоҷагиҳои деҳқонӣ кӯшиш доранд ки як ҳосили хуб ба даст биёранд. ва инчунин дар ҳудуди ҷамоати мо тоза кардани заъбур ва заҳкашҳо аз тарафи идораи беҳдошти замин ки барои мо техника ҷудо карданд. ҳоло бошад дар инҷо заъбурҳо ки муддати дароз тоза набуданд, онҳоро тоза кардем ки то ки ҳамин ҳосилхезии заминро таъмин кунем. соли гузаштаи сипаришударо мо бо натиҷаҳои беҳтарин анҷом додем ва нақша дорем ки дар соли 2026 ҳамин соҳаи кишоварзиро баланд бардорем ва бигзор ҳамин хоҷагиҳои деҳқонии мо як ҳосили фаровон гирифта бозорҳои истеъмолиро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоем. имрӯз деҳқонон бо маром заминҳоро шудгор карда тамоми ҳамон соҳаи аграрие ки барои замин барои нашунамои ҳосили ҳамин зироатҳо мебошанд, тамоми соҳраҳоро бо шахсони фаъол бо шахсони мутасаддии ҳамин соҳа суҳбатҳо гузаронида мувофиқи дастурҳои онҳо киш карда истодаанд. яке аз омилҳои баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ албатта гузарондани шудгори хушсифат мебошад. мо дар ҳудуди ноҳия 22501 гектар заминои корам дорем ки аллакай мо то имрӯз дар майдони 20200 гектар шудгори тирамои зироатҳои кишоварзиро гузарондаем. албатта заминҳое ки ба пахта вобаста шуданд, имрӯз мо ки зиёда аз 90% заминҳое ки ба пахта вобаста буданд шудгори тирамоӣ гузарондаем. дар рӯзҳои наздик аз техникаи будагӣ шудгор рафта истодааст. мо ният дорем ки дар рӯзҳои наздик ба анҷом расонем ва албатта замина барои гузарондани киштии зироатҳои баҳорӣ ки асосан пахта дар баҳор ё ки дигар зироатҳое ки дар баҳор кишт мешаванд заминагузорӣ карда истодаем. дар шароити хоҷагиҳои ноҳияи восеъ ташкили гармхонаҳо аз ҳисоби таъсиси ҷойҳои навикорӣ, истеҳсоли сабзавоти барвақтӣ, қулфинай ва давоми сол гирифтани зиёда аз дисти ҳосил хеле манфиатовар аст. майдони умумии чунин гармхонаҳо дар хоҷагиҳои ноҳияи восеъ зиёда аз 1 гектарро ташкил медиҳад. ҳамин аст ки талабот бо маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла помидору бодиринг, қулфинай ва сабзавот хеле зиёд аст. ба гуфти мутахассисони соҳа бунёду ба истифода додани чунин гармхонаҳо нархи сабзавот дар бозору марказҳои савдо нисбат ба чанд соли охир 2-3 баробар поён фаромадааст. дар ҳудуди ноҳияи восеъ дар майдони 1 гектар гармхонаҳои доим амалкунанда дар назди хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият мекунад ки дар соли 2025 бо тариқи ҳисоботҳои оморӣ 250-260 сентнер яъне ки маҷмӯи маҳсулотҳо аз гармхонаҳо яъне ки сабзавотҳо ҷамъоварӣ карда шуд, яъне 25-26 тоннаро дар бар мегирад. ва мо кишоварзон яъне ки тасмим гирифтем ки марҳила ба марҳила бо худи анами барномаҳои хориҷӣ ё ки бо дигар барномаҳое ки имрӯз дар ҳудуди ноҳия фаъолият карда истодааст, гармхонаҳоро яъне ки дар худи ҳудуди ноҳия дар хоҷагиҳои деҳқонӣ дар кооперативи тиҷоратӣ яъне ки гармхонаҳоро зиёд намоем барои он ки яъне ки хизи фаъолияти гармхонаҳо нисбати дигар киште ки дар майданҳои васеъ яъне кишт менамоем ҳосилнокияшон бениҳоят зиёд мебошанд ва даромаднокияшон зиёд мебошад. аз он ҷумла мо метавонем ки дар моҳи январ феврал март яъне ки дар сардии худи замистон ҳам бошад аз ҳисоби худи анами гармхонаҳо яъне ки маҳсулотҳои тару тоза яъне ки ҷамъоварӣ намоем. аз он ҷумла дар ҳамин дар гитар як майдон гуфтем дар соли гузашта 25-26 тонна аз он ҷумла помидор, бодиринг, қаламфути булғорӣ ва дигар намуди сабзавотҳо яъне ки дар соли гузашта ҷамъоварӣ карда шуд. айни ҳол дар гармхонаҳои ноҳияи восеъ дар майдони 1 гектар имрӯз боз ҳам кишти помидор, кишти яъне қаламфурт, кишти бодиринг яъне ки ба роҳ монда шудааст. ҳоло бошад яъне ки ҳолати нашунамоашон хуб мебошад, дар ҳолати яъне ҳосилбандӣ мебошад ва боз дар оянда барои таъмини амнияти бехатари озуқаворӣ ва ғанӣ гардондани сабати истеъмолии ноҳия ё ки сабати истеъмолии ҷумҳурӣ ҳам бошад, мо кишоварзон яъне ки кӯшиш менамоем ки саҳми худро гузорем. имрӯз дар ин ҷо мо яъне ки дар ин гармхонае ки
қулфинай парвариш карда мешавад, ҷамоати деҳоти Гулистон мебошад, яъне дар назди аҳолӣ мебошад ки ин аҳолӣ яъне ки дар майдони 6 сотихи имрӯз гармхона парвариш кардааст, самти он бошад бо қулфинай, парвариши қулфинай яъне ки парвариш карда мешавад. мақсади маром аз он аст ки мо ҳаракат мекунем ки тавассути дигар барномаҳо ё ки тавассути мисол худи соҳаи кишоварзӣ яъне ки тавассути тавсияҳои мо дар назди заминҳои назди ҳавелгӣ ва аҳолии мардум мо бояд ки гармхонаҳоро яъне ки майдонҳои гармхонаҳоро зиёд намоем ва мардумро бо маҳсулотҳои тару тоза дар 4 фасл яъне таъмин намоем. иҷрои саривақтӣ корҳо дар самти тоза кардани забру закашҳо, омода намудани пойгоҳҳои обкашӣ ва таъмини заминҳои кишоварзӣ ба оби полизӣ имкон фароҳам меорад ки кишоварзону хоҷагидорон бо гирифтани ҳосили хуби зироатҳои кишоварзӣ ноил гарданд. барои обёрӣ намудани заминҳои кӯрами обӣ дар ноҳияи Восе корҳои самарабахш дар самти баланд ҷараён дошта, масъулон кӯшиш намуда истоданд ки барои мавсими нави обёрӣ заҳбуру заҳкашҳоро тоза намуда дар беҳгардидани ҳолати мелиоративии заминҳо саҳми назаррас гузоранд. барои хуб шудани ҳолати мелиоративии замин яъне кам шудани обҳои зеризаминӣ яъне ки дар ноҳия умуман дар маҷмӯъ ноҳия ва алахусус дар ҷамъияти деҳоти бобошоиён деҳаи кадучӣ барои тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо бисёр як ҳаракат карда истодаем ки яъне ки заминҳоро аз обҳои зеризаминӣ яъне ки обҳои зеризаминӣ бояд ки аз 2 метр заминҳо паст бошанд. дар натиҷаи чандин солҳо зиёд шудани обҳои зеризаминӣ яъне ки заминҳо ба эрозия дучор шуданд, обҳои зеризаминӣ зиёд шуданд ва заминҳо аксар заминҳо яъне ки ба шӯрашавӣ яъне ки аз обҳои зеризаминӣ намакҳои шӯр ба заминҳо таъсир аллакай расонда истодааст. мо иқдом гирифтем ки бо дастгирии кӯмаки идораи беҳдошти обёрии ноҳия яъне ки барои мо экскаватор ҷудо карда шуд ва дастгирӣ карда истодааст ва аз ҳисоби баъзе яъне хоҷагидорони хоҷагӣ, баъзе роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва аз баъзе соҳибкорон яъне ки умуман дар маҷмӯъ дастгирӣ карда истодаанд, мо имрӯз заҳбуру заҳкашҳоро тоза карда истодаем. албатта тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо на танҳо ба худи хоҷагиҳои деҳқонӣ ё ин ки ба маҳсулотҳои соҳаи кишоварзӣ фоида мерасонад. дар ин ҷо қисман мардуми аҳолинишин ҳастанд, обҳои зеризаминӣ зиёд шаванд ба хонаҳои онҳо яъне ки ба агаротҳои онҳо умуман дар маҷмӯъ яъне ки зарари бисёр мерасонад. қариб ки ҳамин канале ки ҳозир мо тоза карда истодадем, канали К1 ном дорад, дар деҳаи Кадучӣ паҳноиши ин 28 метрро дар бар мегирад. мо ҳаракат карда истодаем ки ин каналро аз 2 тараф яъне бо таври дуруст тоза кунем. то ба имрӯз қариб мо аз 2.5 километр зиёдтар тоза кардем ва айни ҳол тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо идома дорад. яъне ки боз ҳам дар оянда мақсад дорем ки ин корро мо дар сатҳи ноҳия дар дигар ҷамъиятҳо рафта истодааст, яъне ки боз бо суръат шиддатнок яъне ба роҳ монем, ҳолати мелиоративии заминҳоро хуб кунем, обҳои зеризаминӣ кам шавад ва дар оянда барои худи ҳамин таъмин кардани сабати истеъмолии аҳолӣ яъне ки сатҳи ҳосилнокии заминҳоро мо баланд бояд бардорем. дар ноҳияи Восе ба рушди соҳаи кишоварзӣ ҳамчун як манбаи асосии истеҳсоли маводи озуқа ва ашёи хоми саноатӣ эътибори ҷиддӣ зоҳир карда мешавад. кишоварзони ноҳия барои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулот ва таъмини барномаи амнияти озуқаворӣ аз заминҳои кишоварзии оқилонаю самаранок истифода карда ба дурнамои фаъолияти соҳа заминаи мустаҳкам мегузоранд.